салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтарако навори имрӯза ҳаст ипеко омадагиай грандиозни аксия духтаро 400 сомон 3 метри ипек духтарако. нигоҳ кунед, лекин хоҳиш мекунам духтарако сурат напурсен. сурат надорум, ба кадомеше ки пурсен хитон ман гум надорум, баъд сурати аҷали мепартон вибар мекунен ба хотире ки вақти суратгирӣ надорум. ина духтаро 3 метр 400 сомонӣ грандиозни аксияи 450 сомона ипеко да духтарако. дидем фасони рангоша то анамҷарай ҳамаш як нархай, то болҳора як нархамаш. фақат ипекоро дар ҷа нишон додастам 450 сомонӣ. ин чигракоя мепурсен духтаро ҳастан. ин иглора бинен чӣ хел фасонан духтаро. ин хеле аксия да як сол як бор мешавад духтаро. шумо низ успед кунен харидорӣ кунен ипеко. ина духтарако ай наздик нишон метиҳам. бисёритон оранҷевӣ мепурсен, оранҷеви сиёҳ мепурсен, ҳастай бирӯза хабани сирхи вай лолагӣ бони глошунам хеле лола ҳай аҷои фасонда нам сирха даҷа аҳамиятиенда мана ҳамаш қариб глои новинкай. ниё 450 будан ҳоз 400 шудан. диде сиёҳ дорад, малина дорад, розви дорад, сабзи талха дорад духтара.